Имрӯз мо бо шумо бо филми Peaky Blinders забони англисӣ меомӯзем ва суҳбати Шелби бо Винстон Черчиллро таҳлил мекунем ва калима ва ибораҳои суҳбати онҳоро меомӯзем. Салом забономӯзон, ном Асадӣ ва ин Забономӯз аст. Дербоз бо филм англисӣ наомӯхта будем ва имрӯз мо бо шумо бо филми бисёрсерагии британиягӣ Peaky Blinders забони англисӣ меомӯзем. Чӣ хеле ки медонед, устод, қоидаи омӯзиши англисӣ бо филм ҳамин аст, ки якум мо аввал гӯш мекунем ва баъдан аз дафъаи дуюм он калимаҳои онро таҳлил мекунем ва меомӯзем. Рафтем. You prefer Irish to Scotch? Yes, Mr. Churchill. You prefer Irish to Scotch. You prefer Irish to Scotch. Yes, Mr. Churchill. Yes, Mr. Churchill. Irish ва Scotch ин ду навъ алкоголе ҳастанд, ки онҳо дар суҳбати худ менӯшанд, ва Винстон Черчилл мепурсад, ки you prefer Irish to Scotch, яъне ту Irish-ро аз Scotch дида болотар медонӣ ва меписандӣ. Prefer нағз дидан, писандидан, бартар донистан аст. Yes, Mr. Churchill. Бале, Mr. Churchill. Irish over Scotch, cigarettes over Havana cigars, and your mother was probably born in a tent. Irish over Scotch, cigarettes over Havana cigars, and your mother was probably born in a tent. Irish бартар аз Scotch, тамоку бартар аз сигараи ҳаванагӣ, яъне ту инҳоро бештар беҳтар медонӣ. Something over something ин иборае аст, ки чизеро аз чизи дигар беҳтар шумурдан аст. Яъне Irish over Scotch ин болотар донистани Irish аз Scotch аст. Масалан, she prefers coffee over tea. Вай аз чой дида қаҳваро бартар медонад, қаҳваро бисёртар дӯст медорад. Irish over Scotch, cigarettes over Havana cigars, and your mother was probably born in a tent. And your mother was probably born in a tent. Ва модари шумо эҳтимолан дар таги хайма таваллуд шудааст, дар хайма таваллуд шудааст. Probably ин эҳтимолан аст ва tent ин палатка аст, хайма, палатка. Grandmother in a tent. My mother on a narrowboat. Grandmother in a tent. Grandmother in a tent. Ва Томми ба ӯ ҷавоб медиҳад, ки grandmother in a tent, яъне момаи ман дар хайма таваллуд шудааст. My mother was born in a narrow boat. My mother was born in a narrow boat. Модари ман дар қайиқ таваллуд шудааст. Қайиқ ин лодка аст. Масалан, You stole my boat. Actually, You stole my boat. Ту қайиқи маро дуздидӣ. Ва Винстон Черчилл давом медиҳад. And always happy to give smart answers to men born better than you. And always happy to give smart answers to men born better than you. Ва шумо хушбахтона ҷавобҳои оқилона медиҳед ба шахсоне, ки аз шумо дида болотаранд, яъне боло таваллуд шудаанд. Men ин шакли ҷамъи мардон аст, яъне M A N як мард аст ва M E N ин аллакай шакли ҷамъи мардҳо аст, ду мард ва аз он зиёда. Аммо боз маънои дигари man ин шахс аст, яъне бен шахс аст, одам аст, дар умум одамро дар назар дорад. Яъне men born better than you, мардҳое ё шахсе, ки аз ту дида болотар аст дар сатҳи ҷамъиятӣ. Томми дар ҷавоб мегӯяд: A man needs to prove he is better than me rather than show me his birth certificate. See, I don't have one, so they mean very little to me. A man needs to prove he's better than me rather than show me his birth certificate. See, I don't have one, so they mean very little to me. Ман шахс ба ҷои оне ки шаҳодатномаи таваллудашро барои ман нишон диҳад, бояд исбот кунад, ки ӯ аз ман беҳтар аст. Нигоҳ кунед, мега, ман шаҳодатномаи таваллуд надорам ва барои ман онҳо арзиш надоранд. Так, needs to prove, needs to prove бояд исбот кунад. Prove ин исбот кардан аст. Масалан, how can you prove that? Ту чӣ хел исбот мекунӣ инро, чӣ хел доказать мекунӣ? Rather than, rather than ин ба ҷое аст, ба ҷои он ки, дар ивази. Масалан, rather than to wait for the bus, they went through the park. Ба ҷои он ки онҳо автобусро мунтазир шаванд, онҳо ба парк рафтанд, ба дарони парк, ба дарони боғ рафтанд. Ва birth certificate ин, чӣ хеле ки шумо фаҳмидед, ин шаҳодатномаи таваллуд аст, birth certificate. Масалан, I finally accepted my son's birth certificate. Дар охир ман шаҳодатномаи писарамро гирифтам. На самом деле ҳолам нагирифтамаш, бачам 2 сола шуд, ҳолам шаҳодатнома надорам. You speak beautifully in the House. Thank you. You speak beautifully in a house. You speak beautifully in a house. Дар палата шумо нағз гап задед, хуб гап задед. House ин хона нест, балки ин палата, палатаи маҷлиси олӣ ё ки дигар маҷлисҳоро дар назар дорад. Яъне дар дебат махсус термин аст. This house believes that, ин палата чунин мешуморад ки, ин палата, house ин палата аст. Thank you, ташаккур. And believe not a word of what you are saying. And believe not a word that you were saying. Лекин ба ягон калимаи худатон боварӣ надоштед. Ба ягон калимаи худатон боварӣ надоштед. Not a word ин ягон калима мешавад. Not a word, not one word. Not a word, ягон калима. Conviction introduces emotion, which is the enemy of oratory. Conviction introduces emotion, which is that the enemy of oratory. Боварӣ ҳиссиётро ба вуҷуд меорад, ки ин душмани ашаддии нотиқӣ аст. Яъне conviction ин боварӣ аст, имон аст, ва emotion ин ҳиссиёт аст. Emotion. Because I think positive emotion trumps negative emotion every time. You read Greek literature. You read Greek literature. Шумо адабиёти юнони қадим мехонед. Greek literature ин адабиёти юнони қадим аст. I have trouble sleeping. I have trouble speaking. I have trouble speaking. Ман бо хоб кардан мушкилӣ дорам. Ман хоб кардан наметавонам. Trouble ин заҳмат аст, беморӣ аст, фалокат аст, мусибат аст. Масалан, Princess Anna is in trouble. Princess Anna is in trouble. Шоҳдухтар Анна дар мусибат аст. Little Mo is having trouble with his look. Мауи хурд чашмонаш намебинад, яъне ӯ нобино аст вай дида наметавонад. Is there a reason for your visit, Mr. Churchill? Is there a reason for a visit, Mr. Churchill? Оё омадани шумо ягон сабаб дорад, мистер Черчилл? Томи аз мистер Черчилл мепурсад, ки омадани шумо ягон сабаб дорад, ва Черчилл дар ҷавоб мегӯяд, ки you are forming an alliance. You are forming an alliance with a fascist. You are forming an alliance with a fascist. You are forming an alliance with a fascist. Шумо бо фашист иттифоқ шуда истодааст. So I made some inquiries among the worst people in a Whitehall. So, I made some inquiries amongst the worst people in Whitehall, and I found out that you are not forming an alliance with him at all. Ва ман якчанд таҳқиқот гузарондам байни ба шахсони бадтарин дар қасри сафед, and I found out that you are not forming an alliance. Ва ман дарк кардам ва ман фаҳмидам, ки ту бо ӯ иттифоқ шуданӣ нестӣ. Forming an alliance, forming an alliance ин иттифоқ шудан аст, сулҳ бастан аст. Мисол, we are going to form an alliance with other English teachers to make better lessons. Мо ният дорем, ки бо дигар муаллимон якҷоя шуда дарсҳои беҳтар ташкил кунем. Inquires, made inquiries, пурсиш гузарондан, тадқиқ гузарондан аст. Масалан, the inquiries show that 32% of men don't like beard. The inquiries show that 32% of men don't like beard. Яъне пурсиш нишон медиҳад, ки 32% мардон ришро нағз намебинанд. Бо бовар накунед, просто мисолаям хел. Amongst, amongst аз байни, аз зумраи. Масалан, there is a female presence amongst us there, sir. There's a female presence amongst us, yes, sir. Дар байни мо ҷинси латиф вуҷуд дорад, яъне дар байни мо дар ин қаиқ як зане ҳаст, ҷаноб. Found out ин дарк кардан аст, фаҳмидан аст. Масалан, they found out that we are not going to invite them, so they come by themselves. Онҳо дарк карданд, онҳо фаҳмиданд, ки мо онҳоро даъват карданӣ нестем ва барои ҳамин онҳо худашон омаданд. Ишора буда, яъне ки You are spying on him. Yes. Why? You're spying on him. You're spying on him. Ту аз пушти вай ҷусусӣ мекунӣ. Яъне spy ин шпион аст, ин ҷосус аст, ва spying яъне ки to spy ин ҷосусӣ кардан аст, паси касе таъқиб кардан аст. Масалан, his job was to spy on the enemy's movement. His job was to spy on the enemy's movement. Яъне вазифаи вай таҳқиқи ҳаракати душман буд. Вай бояд ҷусусӣ мекард аз пушти душман, ки вай чӣ кор мекунад, чӣ кор намекунад. Yes, бале. Why? Барои чӣ? The honest answer is I'm no longer sure. The honest answer is I'm no longer sure. The honest answer is I'm no longer sure. Рости гап, ман дигар боварӣ надорам. Ман дигар мутмаин нестам. The honest answer, to be honest, frankly saying, truly speaking, ҳамаи ин тарҷума мешавад ҳамчун рости гап. Агар росташро гӯем ё ки ба таври лаҳҷа гӯем, гапа росташ каҷ биши, рост бугӯ. Ва no longer, no longer дигар, пас аз ин, вақтҳои охир. Масалан, I am no longer a student. Ман дигар донишҷӯ нестам. I am no longer a student. Ман дигар донишҷӯ нестам. Аз ин пас, вақтҳои охир, ман дигар донишҷӯ нестам. Ва Черчилл ба Томми мегӯяд, ки you are going to break the law. You are going to break the law. You're going to break the law. Ту қонунро вайрон карданӣ. Breaking the law ё ки break the law тарҷума мешавад ҳамчун шикастани қонун. Break ин шикастан аст ва law ин қонун аст, қонунро вайрон кардан аст. Масалан, So mom is getting paid to break the law. She's not break. Ва модарамон барои қонуншиканиаш пул мегирад. Ва Томи дар ҷавоби оне ки ӯ мепурсад, ки ту қонунро вайрон карданӣ, мегӯяд, ки I need to sleep. I need to sleep. I need to sleep. Ман бояд хоб кунам. Said you don't sleep. Said I have trouble sleeping. As do I. As do I. You said you don't sleep. Ту гуфтӣ, ки ту хоб намекунӣ. I said I have trouble with sleeping. Ман гуфтам, ки ман мушкилӣ дорам бо хоб кардан. Ман нагуфтам, ки ман хоб намекунам. As do I. Ва Черчилл дар ҷавоб мегӯяд, ки as do I. As do I тарҷума мешавад ҳамчун ман ҳам ва боз синонимҳои дигар аст: as do I, me too, me either, so am I. Ҳама инҳо тарҷума мешавад ҳамчун ман ҳам. Масалан, вақте касе шуморо дар назди шумо худашро таъриф мекунад ва мегӯяд, ки ман дар Амрико таҳсил мекунам, me too, ман ҳам. Ман бо се забон гап мезанам, so do I. Ман 1000 доллар маош мегирам, so am I. I'm learning English with Akay Sari, so am I, as do I. Ман ҳам, ман ҳам, ман ҳам. Ҳама ин вариантҳо, so do I, me either, so am I, as do I, ман ҳам тарҷума мешаванд. Ва дар охири суҳбат Винстон Черчилл ба Томми мегӯяд, ки A tent, then a boat, then a house, now a mansion. It's something, isn't it? A tent and a boat, then a house, and now a mansion. It is something, isn't it? It is something, isn't it? Яъне хайма, қаиқ, баъдан хона ва акнун қаср. Mansion дар инҷо ин қаср аст ё ин ки хонаи бадабдаба, бениҳоят хонаи калон. Ин чизе ҳаст, ҳамин хел не? It is something. Yes, it is something. Бале, ин чизе ҳаст. Ин аллакай чизе ҳаст. Ин буд, дӯстон, дарси англисӣ бо филми Peaky Blinders, яъне кепкаҳои тез. Агар ин дарс ба шумо маъқул шуд, пас ин видеоро лайк кунед ва ин видеоро ба дигарон равон кунед ва дӯстоне, ки ин филмро тамошо кардан ё ки бояд тамошо кунанд, онҳоро дар инҷо қайд кунед ва бо филм англисӣ омӯзед. То дарсҳои дигар, дӯстон, bye.